ассалому алайкум ҳамкасбон ва табибони мушфиқу меҳрубон. ростӣ ҳамин қадами шумо бошад, ҳамин қадами шуморо ман буста кунам. ҳазор раҳмат ба табибон дар ин рӯзи сахтӣ, дар ин рӯзи вазбинӣ ҳамроҳи халқ ҳастанд. ҳамин пори шумо болои сари мо. ҳазор раҳмат ба духтурони ваҳдат, духтурони ҳисор, табибони истиқлол, табибони якум советский, табибони кулобшаҳр, табибони тамоми ҷумҳурӣ, касоне ки имрӯз бо халқ ҳамроҳ ҳастанд, дар кӯмаки халқ ҳастанд. ҳазор раҳмат ба шумо ва ба он табибоне ки имрӯз халқ ба онҳо муҳтоҷанд, бобонаҳои гирехтанд. имрӯз рӯзи сахтӣ дар ҳамроҳи халқ нестанд, гирехтанд, бо баҳонаҳое дар ҳар як кунҷе ба ҷо шидан. бовар ки ман шармам меояд. дар рӯзҳои тинҷӣ ин халқ барои шумо дар кор буд. барои шумо ин халқ дар кор буд. имрӯз рӯзи сахтӣ омада халқ, шумо ҳар ҷо гирехтаен, рафтаен. ин айб нестае, шарм нестае. бо кадом виҷдон имрӯз халқ ба ин формаи мо эҳтиёҷ дорад? не ки ту гирехта дар ким ҷо ба ҷои. барои чӣ намести имрӯз биёй дар қатори мо бестӣ ба ин халқ кӯмак кунӣ? барои чӣ? ӯ кимдик сина мезадӣ, ӯ куҷо шид? на танҳо дар беморхонаи мо, ба гӯши мо мерасад ки дар тамоми беморхонаҳо баъзе нафарҳо тарсида гирехтанд. ин кори табиб нест. доктор Анақилов, мумкин аст ина фелшер мусафед нафақахира 4 шабона рӯз чӣ пеши набераҳо, фарзандо хона нарафта. ин айб нестае ки духтурони ҷавон аз кор метарсанд. ин айб нест. рӯзадор аст. иммунитет мега паст боша мегрезанд. иммунитети ин мусафед паст нестае. имрӯз дар бари мо ҷавонон ҳамин мусафед чихтае. 4 шабона рӯзи дар 4 шабона рӯз 8 соат хоб кардага, дар 96 соати корӣ 8 соат хоб карда. 88 соати дигар ҳамин одам чих ба халқи миллат хизмат карда. ҳамин хел ҷавонмардо охи дигар чӣ бугум Анақилов? ҳамин доктор, ҳамин каскав, ҳамин ачки бикаш, ҳамин мардум қаҳрамони худша бибинам. ранги дигаро бузиловори нагрезанд. ҷавонон я марҳамат ина нафақахир. доктор ما در خلق خدمت میکنیم. انشاءالله با خواهش الله اهمی سختی و اهمی چیز رو میریم. ما باور داریم که دیگه طبعا همچون من با خلق خدمت میکنم. ما در خدمت خلق. سلامت باشید. من شما را بگردم رحمت کلام. با یک چی گویم آخی؟ این дар амғили падар бобои мо мешава. имрӯз чӣ ба халқ хизмат кардесай, баъзе номардо ай кор гирехтанд. ту миёй рӯзи дигар ҳамаи тинҷӣ мешава, иншааллоҳ ҳамаи тинҷӣ мешава. ту рӯзи дигар миёй, ман тра суол метум, дар ин рӯзи сахтӣ ту дар куҷо будӣ? ба кадом рӯҳ ба рӯи ман нигоҳ мекунӣ? чӣ ҷавоб мегӯӣ? мегӯӣ ман гирехтам? ин барои табиб айб аст. мардуми тоҷикистон гуфтанем ки ман ай рӯзи аввал дар хизмати шумо будам ва дигарон буданд. имрӯз баъзе табибҳои мо хизмати софдилона карданд. имрӯз дар бистари беморӣ ҳастанд баъзеашон. ба онҳо шифои комил, шифои оҷил мегӯм. раҳмат ба он табибое ки имрӯз خیر با تب بلند در بستری شدگان. هزار رحمت برای خدمت‌های شما.
این سخنهای ما به شما سخت نرسه، به شما تماما علاقمندی ندارد. اون به آنهای علاقمندی دارد که آنها خودشون میدونن. از خلق التماس میکنیم، خواهش میکنیم که در جای جمعیتی نقاب بندن، به نقاب نگردن. التماس میکنیم خدا نگهبانتان. ما با شماییم، هر قدری که میتونیم از زورمون میرسه به شما خدمت میکنیم. رحمتی کلام. تشکر به همون برادری میکنیم که دیروز 150 دانه نقاب برای ما کارمندان یاری تجلیل یک برادر روسی نامشان ندانیم، خودشان برای ما کمک کردن. Спасибо этому молодому человеку за то, что он нам безвозмездно дал маски. Просто так пришел человек, дал нам маски, не сказав свое имя, кто он, чего он. Сказал, это вам от меня помощь, чтобы мы были всегда на чеку, чтобы обслуживали людей и да, спасибо. مردم تاجیکستان ما با شماییم.